ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. довталаб барои камарбанди вазни сабук Дастин Порье нақшаи мухорибаашро зидди чемпион Чарлз Оливейра баён кард. биёин суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. ман мехоҳам ки мухориба то он нуқтае равад ки дар он мо дар назди чашми тамоми ҷаҳон аниқ кунем ки кадоме аз мо ин ғалабаро бисёртар мехоҳад. ана мин ҳаст ҳадафи ма, ин мухорибаро то раундҳои охир бурдан ва санҷидан ки ин чизро кӣ бисёртар мехоҳад. мебинем ки кадоме аз мо омодааст ки хуни зиёд резона ва дар қафас ҳамаи қувваи худро гузора. ман ин чизро мехоҳам, чунки ман медонам ки ин шахс маем. дар ин чиз ягон шубҳа нест, гуфтааст Порье. дӯстон, ростӣ агар ба охирон мухорибаҳои Дастин Порье назар кунем, пас дар раундҳои охир ӯ аз рақибони худ дида хубтар менамояд. аммо мо бояд фаромӯш накунем ки Чарлз Оливейра зиёди мухорибаҳои худро фавран ба анҷом расондааст ва ӯ доимо сабмишн ё нокаут мекобад. барои ҳамин номаълум ки ин мухориба то раундҳои охир меравад ё не. хотиррасон мекунем ки мухорибаи Дастин Порье ва Чарлз Оливейра аллакай шаби 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад ва мухорибаи асосии турнир мешавад. дӯстон, ба фикри шахсии шумо ин мухориба то раундҳои охир рафта метонад ё ин ки мухориба фавран ба анҷом мерасад? метонем фикротонро нависен. яке аз ҷанговарони бебохти вазни нимёнаи UFC Шавкат Рахмонов оиди мухориба зидди дигар ҷанговари бебохти вазни нимёна Хамзат Чимаев фикроша баён кард. ҳар рӯз ба ман менависанд ки кай ту бо Чимаев меҷангӣ, ӯро шикан. ман дар ҷавоб ба онҳо мегӯям ки сабр кунен, нашитобен, вақташ ояд меҷангем. ҳозир ӯ аллакай ба пеш рафтааст ва чӣ гуна ман ба ӯ визов диҳам? албатта ки ӯ ҳозир дар хайпи хеле хуб аст ва хеле ба боло рафтааст, аммо вақт ҳамаашро нишон медиҳад. шитобидан дар кор нест. ман аз ягон чиз наметарсам, аммо суханҳои беҳуда гуфтанро дӯст намедорам. вақте ки имконияти воқеӣ пайдо шавад, албатта ки мо бо ӯ меҷангем, гуфтааст Раҳмонов. хотиррасон мекунем ки Шавкат Раҳмонов рекорди 14-0 дорад ва ӯ дар UFC аллакай 2 мухориба гузаронда дар ҳар дуяш фавран ғалаба ба даст овардааст. ва дӯстон, дар ҳақиқат Шавкат Раҳмонов барои Хамзат Чимаев рақиби хеле хуб шуда метавонад, чунки ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар гӯштин хеле сахт аст ва ӯ яке аз он шахсоне ҳаст ки варзигари сахти тоҷик Фаридун Одиловро дар мухорибаи хеле вазнин шикаст додааст ва бояд қайд кард ки Фаридун Одилов яке аз беҳтарин гӯштингирҳо дар ММА ба ҳисоб меравад. яке аз журналистҳои машҳур Ариел Қиливани ба топови ҷангвари UFC Дэн Хукер савол дод ки баъди шикаст хӯрдан дар мухориба зидди Ислам Махачев Хазбулла ба қафас баромада тарафи ту дод зада чизе гуфт ва ин рафтори ӯ туро ғазабӣ карда тавонист ё не? ва Дэн Хукер чунин ҷавоб дод: албатта ки не, медонӣ, ин як ҳиссаи мағлубият аст. ту бояд ба ин чизҳо одат кунӣ, мефаҳмӣ? агар ман ғолиб мешудам, ман низ ҳамин корҳоро мекардам. дар қафас дар китфони худ Абдурозикро мешинодам, бо ӯ рақс мекардам, хурсандӣ мекардам, аммо кори шудагӣ шуд, гуфтааст Хукер. ва дӯстон, дар ҳақиқат ин каме ноҳурматӣ нисбати ҷанговар аст. вақте ки ӯ мағлуб шудааст, ту бошӣ ба ӯ чизе дод зада мегӯӣ. аммо мо бояд фаромӯш накунем ки ҳамаи ин чизҳо аз ҳаяҷон мешавад ва боз Хасбулла хурд аст, ӯ 18 сол дорад. ҳамчунин дар яке аз наворҳо дида мешавад ки Ҳабиб Нурмагомедов ба Хасбулла мефаҳмонад ки бояд рақибро эҳтиром кунӣ ва Хасбик ин корро мекунад. ӯ ба назди Хукер рафта эҳтироми худро баён мекунад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонаободу сарбаланд бошен.